ширкати миллии ҳавоии Тоҷикер гуфт ки муваққатан парвози ҳавопаймоҳо ба бархи самтҳоро боз медорад. Дар ин бора субҳи 2 январ хадамоти матбуоти ин ширкат бо нашри як изҳорот хабар дод. Дар ин баёния аз ҷумла омадааст ки ширкати ҳавоӣ маҷбур шудааст бо далелҳои тиҷоратӣ ба ҷадвали парвозҳояш дар моҳи январи соли 2019 тағйирот ворид кунад. Азиз Хайруллоев, сухангӯи ин ширкат, мегӯяд то 5 январ ягон парвоз ба ягон ҷо анҷом намешавад. Сабабаш онҷо наместим коканечт ки результати насиреса бисёри рейсҳо результати неҳози мо аз назар гузарондастем кадом рейсҳоро ҳар рӯза монем кадом рейсҳоро умуман ки бисёр рафтҳошон аз дахошон зиёдтарон аз банҷурин кадом рейсҳо аз тоания умуман як рӯзи аввали солда як пайи аналитикия барои мо худмон бояд як нақшаи мувофиқа кунем ки дар асоси он як фоида ёбем. ширкати Тоҷикер дар маҷмӯъ ба 11 шаҳри хориҷ аз Тоҷикистон ва 2 шаҳр дар ҳудуди кишвар парвозҳо анҷом медиҳад. аксари ин парвозҳо ҳафтаи як бор сурат мегиранд. то ин дам парвозҳо ба Москав ҳама рӯза анҷом мешуд. ҳоло ширкат тасмим гирифт ки парвозҳо ба пойтахти Русия баъди 6 январ аз сар гирифта шаванд. ширкати Тоҷикер дар ҳоле аз қатъи муваққатии парвозҳояш дар бархе аз хатсайрҳо хабар дод ки авохири соли 2018 президенти Тоҷикистон дар як ҷаласаи ҳукуматӣ аз кори он интиқод намуд ва амр дод ки фаъолияти ширкатро